Барои маҳаллаи навбунёди деҳаи Тутакаи ҷамоати деҳоти Алмосии шаҳри Ҳисор дурии роҳ боис гашта буд, ки хонандагон зиёда аз 3 километр роҳро пиёда тай намуда ба мактаб раванд. Дар мавсими барфу борон мушкилии хонандагон дучанд гардида, ҳамзамон роҳҳои пурхатар ташвиши зиёди падару модаронро ба миён меовард. Ин мушкилии бошандагони маҳаллаи навбунёди деҳаи Тутака сокини он Асадулло Файзуллоевро бетараф нагузошт ва иқдом гирифта, ҳамроҳ бо фарзандонаш дар замини шахсияш аз ҳисоби маблағе, ки барои сафари ҳаҷ пасандоз намуда буданд, як муассисаи таълимии замонавӣ бунёд карда ба истифода доданд. Одамоне ки дар ҳамин ҷо ҳозир омадану ватан кардем, макон кардиям, ҳамин фарзандои ҳамино барои мактаби поён барафтан хеле вазминай. Кӯдакҳои майда ва хусусан бо раҳи мошин мегузаранд. Барои ҳамин фарзандам фарёд кардам, ман гуфтам: «Бачаҳо, фарзандои ман, ҳамин замину дунё аз ҳама мондагиай, мемонад. Биёе ки барои ай ҳамин замини худамон, замин ай ман, меҳнат ай шумоон, фарзандои ман, ана ҳамин маслиҳати ман ба шумо чӣ мегӯед?» Ки фарзандо бе ягон саркашӣ сухани моро рад накарданд. Гуфтанд: «Он чизе ки шумо мегӯед, падари азиз, мо дар ҳамун қавли шумо мо баробар шарикем. Мо ҳамчун фарзанди, ҳамчун қарзи фарзандия бе ягон гуфтугӯ иҷро мекунем». Мо ҳамина моҳи апрел сар кардем, мана имрӯз моҳи ноябрда мо ба ҷамъбаст кардем. Имрӯз дар ҳамин шароити муҳайё кардаи роҳбари давлат ҳар як ҳиссагузор, зарраеам ки бошад, ҳиссаи худаша бояд дар ҷамъият гузорад. Моям яке аз ҳамин фарзи ҳамин ватану ватандор барои ҳамин ҳаракат кардем, ки барои халқи худамон, ватани худамон як зарраеам ки бошад, мо ҳамин ободия кунем. Акнун дар тавозуни шӯъбаи маорифи шаҳри Ҳисор боз як муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ таҳти рақами 143 зам гардид. Бинои хуштарҳу замонавии мактаб дорои ҳашт синфхонаи барҳаво ва як утоқи корӣ барои омӯзгорон буда, ҷиҳати ба таҳсилу тадрис фаро гирифтани 420 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ гардидааст. Барои бо гармӣ таъмин намудани муассиса системаи ягонаи гармидиҳӣ фаъолият намуда, саҳни бино бо дарахтони сояафкан ва гулу буттаҳо оро дода шудааст. Мо, омӯзгорони ҳамин муассиса, миннатдории худро аввалан ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон расонданем, ки ба бештару бештар ба соҳаи маориф диққати ҷиддӣ медиҳанд, ва инчунин ба соҳибкори ин деҳа, ки дар ин деҳа дар ҳавлии худ падару писар дар як муассисаи замонавӣ сохта ба истифода доданд, миннатдории худро изҳор менамоем. Оилаи Файзуллоевҳо дар пайи ободкориҳои хеш бо насби трансформатори нав ва кашидани хати барқ маҳаллаи навбунёдро чароғон намуда, тавассути кандани чоҳи амудӣ сокинону муассисаи таълимиро бо оби нӯшокӣ таъмин карданд. Ҳамзамон сокинони маҳалла ба чунин шахсони эҳсонкор пайравӣ намуда, 800 метр роҳи ҳудуди деҳаашонро бетонпӯш карданд. Дар пайравӣ ба иқдомҳои созандаю бунёдкорона ва маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сокинону соҳибкорони деҳаи Зиракии ҷамоати деҳоти Алмосӣ низ ҷиҳати ба таълим фаро гирифтани фарзандонашон дар маҳалли зисти худ муассисаи таҳсилоти умумии асосии рақами 104-ро сохта ба истифода доданд. То имрӯз хонандагони ин маҳаллаи навбунёди деҳаи Зиракӣ бештар аз 4 километр роҳро пиёда тай намуда ба дигар мактаб мерафтанд ва ё дар пайи боришоти барфу борон аз таҳсил дур мемонданд. Ба истифода додани муассисаи таълимии нав чунин мушкилотро бартараф кард ва ин амал фарзандони деҳаро водор месозад, то ҷавобан ба ин ғамхориҳо таҳсилро дар шароити замонавӣ идома дода, донишҳои замони муосирро бо имкониятҳои фароҳамгардида аз худ намоянд. Дар идомаи корҳои ободонӣ сокинони деҳаи Зиракӣ азм намуданд, ки то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди муассиса як адад толори варзишии замонавӣ бо ҷойгир намудани ҳуҷраҳои ёрирасон ба истифода диҳанд. Ҳамин гуна як бинои нави иловагии муассисаи таҳсилоти умумии асосии рақами 123. 22 дар деҳаи Тиргарони ҷамоати деҳоти Дурбат ифтитоҳ гардид, ки ин бино бо усули ҳашарҳои дастҷамъонаи сокинони деҳа бунёд ёфта, бозгӯи муттаҳидӣ ва ваҳдату ягонагии мардум мебошад. Зиёд шудани аҳолии деҳа ва кам будани шумораи синфхонаҳо, ки барои то зинаи сеюми таҳсилот фаро гирифтани хонандагон монеа мешуд, боис ба он гардид, то пирони деҳа барои сохтмони бинои иловагии мактаб иборат аз ҳашт синфхона ва як утоқи корӣ иқдом гиранд. Муассисаҳои таълимии навбунёди ба истифода додашуда бо мусоидати Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор бо мизу курсӣ ва дигар лавозимоти хониш таъмин карда шуданд. Бояд зикр намуд, ки дар натиҷаи зиёд шудани аҳолӣ дар шаҳр, ки суръати афзоиши он 2,4%-ро ташкил медиҳад, ва бо таъсиси маҳаллаҳои навбунёд теъдоди хонандагон якбора афзоиш ёфта, дар муассисаҳои таълимӣ зарурияти сохтани даҳҳо синфхонаҳои иловагӣ пеш омадааст. Ҷиҳати ҳалли ин мушкилот сокинону соҳибкорони саховатпеша дар ҳамкорӣ бо мақомоти маҳаллӣ ба бунёд ва таъмиру таҷдиди муассисаҳои соҳаи маориф камари ҳиммат бастаанд ва имрӯз мактабсозӣ дар деҳаҳои ҳудуди шаҳри Ҳисор ба ҳукми анъана даромадааст, зеро ин амалро сокинон баҳри ояндаи дурахшони фарзандонашон кори хайру савоб медонанд.